охири ҳар сол дар шаҳри Душанбе мусобиқаи анъанавии ҷоми Александр Кирсанов, яке аз чеҳраҳои саршиноси футболи тоҷик баргузор мегардад ва имсол низ ин мусобиқа чандин дастаҳои собиқадорон ва ҷавонони футзалро ба ҳам овард. бояд гуфт бозиҳо то давраи ниҳоӣ то охирин рӯзи соли кӯҳан идома карданд ва финали ин ҷом бошад ҳамакнун дар соли нав баргузор шуд. аз рӯи қоидаи мавҷуда дар ҳайати дастаҳо ҳамагӣ 2 нафар футболбози касбӣ ширкат карда метавонад. ин мусобиқа усулан дар замони таътили футболӣ баргузор мешавад ва дар ҳайати дастаҳо ба вижа собиқадорон чеҳраҳои шинохтаи футболи тоҷикро дидан мумкин аст. ин мусобиқа якмуш ҷанбасти сол аст, барое ки ҳар сол ба ҳамин мусобиқа сол ҷанбаст мешавад. ва пеш мусобиқое ки футзал кам буд, дар ҳамин мусобиқа дар ҷоми ҳамин Александр Кирсанов яъне тими мунтахаби Тоҷикистон дар ҳамҷа муайян мешуд. барое ки ба ӯ шароитое ки имрӯз ҳаст барои рушди футзал пеш ҳамин шароитҳо набуд ва тамоми футболбозон чӣ дар лигаи олӣ бозӣ мекарданд, чӣ дар лигаи якум ва чӣ дар беруни кишвар бозӣ мекарданд, онҳо дар вақти истироҳат меомаданд дар ҳамин мусобиқа ширкат меварзиданд. бозӣ мекунед? албатта имрӯз дар финале бозии собиқадорон иштирок мекунем. дар финал бо дастаи Вавилон ҳунарнамоӣ мекунем. то финал расидан мушкил буд? албатта мушкил аст. ҳамаи дастҳо пурқувват ҳастанд, ҳама собиқ футболбозон дар ҳамаи дастҳо ҳастанд ва дар ҳамин мусобиқа ҳар сол дар охири сол ки турнири ба номи Александр Кирсанов, собиқ бозингари Помир Душанбе, Вахши Қурғонтепа, ҳамин мусобиқа мегзарад. дар тӯли агар хато накунам аз қариб 30 сол дар ин мусобиқа ҳар сол иштирок мекунем. бисёр хуб. хуб чӣ эҳсосе ҳаст аз футболи калон ба футболи хурд омадану бозӣ кардан, ба вижа дар ҳамон вақте ки истироҳат бояд кунед? инам як барои мо ранги истироҳат ҳастанд. футболи майдае ки мо иштирок мекунем як истироҳат аст ва барои чун мегӯянд варзиш барои саломатӣ аст. мо барои саломатӣ мегӯем дар ин мусобиқа иштирок мекунем. ба ҳар сурат истироҳатотон ғайр аз оне ки дар ин мусобиқа ширкат мекунед, чӣ гуна пушти сар мекунед? дар дигар корое ки дигар бо аҳли оила, бо ёру дӯстон, бо хешу таборон албатта бо кор бисёр пайдо мешавад. дар ин мусобиқа дастаҳои ширкати Вавилон хеле ҳунарнамоии хуб дошта, ҳам дастаи ҷавонон ва ҳам дастаи собиқадорон ба финал баромаданд ки дастаи ҷавононро дастаи Соро компания ва дастаи собиқадоронро дастаи Динамо дар финал интизор буд. то финал расидан мушкил буд? беҳад мушкил. мусобиқа дар сатҳи олӣ каман дастаҳо ҳама беҳтаринанд. хеле мушкил буд. омодагӣ чӣ хел? беҳтарин. ба финал дигар фақат бояд ҳама вақт финал хуб гузарад. барои шумо муваффақият. умедворем ки як бозии хуб хоҳад шуд. омодагӣ хеле хуб аст. барое ки мо ин бозии хеле бозии муҳима ба мо ҳаст, мо мегӯем иншоалло ғалаба кунем. хуб, мебинем ки ҳайати хеле омехта аст дар инҷо. ҳам бачаҳои ҷавон ҳастану ҳамагӣ профессионалҳо кам ҳастанд. 2 профессионал Идрис ва Муҳаммад. Шерзод Ҷумаев ба ҳайси ҳам бозингар аст, ҳам мураббӣ? Мураббӣ, ҳам ба ҳайси мураббӣ аст, ҳам ба ҳайси бозингар. Фақат ғалаба интизор дорем. то оғози финалҳои имрӯза дақиқаҳои ба шумор мондааст ва албатта умедвор ҳастем ки мо 2 финали хеле ҷаззобро дар инҷо шоҳид хоҳем шуд. ва чӣ гуна ки гуфтем, дар инҷо дастаи Вавилон 2 дастаи худро ба финал тавонистааст ки барорад як дастаи собиқадорон ва як дастаи ҷавонон. ва ҳам инҷо бояд бигӯем ки дастаи худи Динамо ва дастаи Соро яъне дастаи ҷавонони Соро компания ҳам дар инҷо дар ин финалҳо ширкат хоҳанд кард. хуб, аз мо тамошо ва аз бачаҳо як бозии ҷаззоб. нахуст дастаҳои ҷавонони Вавилон ва Соро компания
барои дарёфти медалҳои тиллои мусобиқа ба майдон омаданд. аз дақиқаҳои аввали бозӣ рӯшан гашт ки он хеле тунд ҷараён хоҳад гирифт. мушоҳидаи мо чандон нодуруст набуд, зеро бархурдҳо шадиду ҳассосият баланд буд. охир ин ба ҳар ҳол финал буд. аммо як бархурд ки дар он Идрис Ёров ва Алишер Улмасов ба ҳам омаданд, аз ҳадди ниҳоӣ гузашт ки дар натиҷа Алишер хеле осеби ҷиддӣ дид. довар низ бо назардошти як бозии тунду қабеҳ гоҳ-гаҳ аз ҷайби худ корти сурх мекашид. аммо нуқтаи аслиро дар ин дидор голҳои зада гузоштанд ки дар қисмати якум дастаҳо ба дарвозаи ҳамдигарӣ заданд. пайрав воҳидов сармураббии мунтахаби футзали кишвар ва ҳамзамон дастаи Сорок компания дар ин финал ба ҳайси меҳмони фахрӣ даъват гашта буд, зеро нақши ӯро имрӯз Шерзод Ҷумаев иҷро мекард. چه احساسی هست با حیث تماشابین بازی رو تماشا کردن؟ بسیار یک بازی خوب است، بسیار بازی جالب، دو دسته پرقدرت بازی دارند و گمان میکنم که از خانه شتلی رو تماشا کردن اینجا بهتر است. فکر میکنم اندک بازی تند بود. بازی برای که بازی فینالی است، هر دسته میخواهد که غلبه کند و محاربه برخورد بسیارتر است. بنا به همین. همون برخورد الشیر اولماسوف و ادریس یوروف گفتن ممکن است. ادریس یوروف یک بازیگر پروفسیونالی است به هر صورت. من گمان نمی‌کنم که میخواست که خیلی جراحت برداره، لیکن خیلی بازی است همین خیر شد. شما همچون یک مربی پروفسیونالی آیا راضی هستید که بچه‌های پروفسیونالی که در لیگ پرو بازی میکنند در همین گونه مسابقه شرکت کنند اصلا؟ اگر با نظر داشتی اونی که حال حاضر چی رخ داد؟ نه اگر این رو به نظر گیریم باید در اونجا بازی نکنیم، لیکن با فکر من وقتی که اونها بازی میکنن بازی رو رنگ دیگر میگیره، بازی بهتر میشه، تیزتون میشه. اصولا با اندیشه شما من همین برگزار شدن انا همین گونه مسابقه با فوتبال تاجیک چی میده؟ فوتبال این یک مسابقه کیسه مسابقه ناموی است و با فکر میکنم هر سال هواداران فوتبال رو نگاه میکنن و با فکر در چهره‌های نو رو ما دیده میتوانیم. چهره‌های خوبی جوانان خوبی هستند و یک عمومی گرداندن فوتبال از در تاجیکستان که بسیار خوب است. سلامت باشید، تشکر. سلامت باشید. رحمت کنم. در قسمت دوم سورو با گل‌های زده وابیلون جواب میگفت، اما بعد در قسمت یکم بازی به درگشتن ادریس یوروف بازی آنها کاهید و اخیراً این کاهیدگی و مغلوبیت آنها باعث گشت. وابیلون با حساب 5-4 این بازی را به فایده خود انجام داد. اینک فینالی اول به انجام رسید و آن با حساب 5-4 به فایده دسته وابیلون انجام شد و آنها غالب این مسابقه در کاتگوری جوانان شدند. خوب، اکنون ما یک صحبت داریم با دلیر سنگینوف، نماینده دسته وابیلون. خوب، سلام مبارکتون باشد و فینال مشکل شد عموما. فینال خیلی بازی نهایی خیلی تند و تیز گذشت و بازی خیلی خوب بود. دسته سورو هم خیلی رقیب خوب بود. خودتون شاهد بید، با حساب 5-4 ما غلبه کردیم. از چه حساب اینقدر بازی تند بود؟ به هر صورت کارت‌های سرخ هم بودن، یک برخورد سخت هم الشیر اولماسوف با ادریس یوروف بود. از حساب فینال بودن است؟ از بازی نهایی بودن، بله. باز ما در بازی مرحله گروهی با دسته سورو بازی کرده بودیم، آنها رو مغلوب کرده بودیم. ممکن برای هوای باشد که بازی خیلی تیز و تند گذشت. خوب، می‌بینیم که با آهستگی دسته وابیلون در جمعیت فوتبالی تاجیکستان خیلی در مسابقه‌های سطح بلند و بالا هم بازی می‌کند. گفتن ممکن است که همکنون وابیلون با صاحب قدرتان فوتبال تاجیکستان دست به گریبان می‌شود. راستی گپ ما خیلی شد در مسابقه‌های که می‌گذرند در میان گویم لوبیتل هست، در آنها مسابقه هواسکاران
бозӣ карда истодастем. 2 соли ахир мо дар ҷоми футзали ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастаҳои профессионалӣ бозӣ кардем ва 2 маротиба ба бозии полуфинал нимниҳоӣ баромада будем. саломат бошед, як бор дигар муборак бошад. Ташаккур ва шумо. чун ҳайати собиқадорон барои омодагӣ ба майдон омадан, ба қавле майдон ситораборон шуд. раҳматулло фузайлов, рустам хоҷаев, алиёр ашурмамадов, хуршед маҳмудов, одил эргашев мебоист муқобили ҳам бозӣ мекарданд. ҳарчанд ки алиёр ашурмамадов вазифаи сармураббигии «Динаморо» ба дӯш дошт. бозии собиқадорон дар қиёс ба ҷавонон чандон тунд набуд ва омили аслии он ҳам маълум буд. онҷо ҷавонони хунсарди ғайрикасбӣ бештар буданду инҷо собиқадорони кордидаи касбӣ. аммо мисли финали қаблӣ дастаҳо чанд голро ба дарвозаи якдигарӣ радду бадал карданд ва ба ин васила ба танаффус рафтанд. дар қисмати дуюм «Динамо» бартариро ба даст гирифт ва ба назар чунин мерасид ки «Вавилон»ро бидуни мушкилот мағлуб хоҳад кард. аммо собиқадорони «Вавилон» ҳам кам намеомаданд ва намегузоштанд ки «Динамо» дар ҳисоб хеле боло равад. вале дар ҳайати «Динамо» хеле чеҳраҳои саршиноси футболӣ ба ҳам омада буданд ва албатта касбияти онҳо боло гирифт ва онҳо ин финалро ба нафъи худ анҷом доданд. Как вам это самое, в качестве главного тренера футзала? Ну, как-то ребята не доработали, я вижу, надо было бежать туда, обратно, некоторые не успевали, поэтому, главное, выиграли. Трудная была победа? Очень трудная, потому что, тем более, праздник, очень приятная, очень трудная и очень приятная, да. Для вас? Прежде всего, пользуясь случаем, всех поздравить с Новым годом, пожелать здоровья, успехов, счастья, всего-всего наилучшего. А то, что касается сегодняшнего финала, организаторы так устроили нам, что Новый год мы особо не праздновали, режимили, готовились к финалу, и так получилось. 31 и 1 сыграли финал. Хочу поблагодарить, опять же, спасибо за такой турнир, очень приятно, мы каждый год собираемся, встречаемся с ветеранами футбола и поздравить всех болельщиков «Динамо» с победой. А вообще-то вы частенько участвуете в таких соревнованиях? Постоянно, каждый год. Имени турнир Кирсанова мы всегда каждый год участвуем. Это учитывая то, что в межсезонье проводятся такие соревнования? Учитывая и это, и то, мы когда у нас есть время, мы всегда нас, когда приглашают руководство, мы приходим. А почему именно за «Динамо» играете? А это уже так получилось, уже на протяжении последних 7 лет как-то нас пригласили, и так завелось, что мы остались патриотами «Динамо». Вы динамовцы, да? Да. Удачи вам. Спасибо. Еще раз победы. Спасибо большое. Мубарак бошад галаба. Галабаи мушкил буд усулан? бисёр як дастаи пурқувваттарини бозие ки ҳозир гузашт яке аз дастаҳои пурқувваттарин буд. Не ки шумо чӣ хеле ки шоҳид будед, дидед
командаи мо командаи бақувваттарини ҳамин даста ба ҳисоб меравад. барои ҳамин бо як ғалабаи хуб мо насиб. модур мехостам дар бораи ҳамун голи задад қисса кунӣ ки бисёр голи хуб задӣ. кори ҳамин даста буд. даста ки буд мо анҷом додем. ҳамун ҳамлае ки даста ташкил карда чӣ кард мо ҳамиро анҷом додем. усулан дастаи динамо доим дар ҳамин гуна мусобиқаҳо ширкат мекунад ба виҷа дар ҳамин мусобиқаи Кирсанов. на фақат дар ин мусобиқаҳои ҷумҳурӣ балки мо дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳурӣ иштирок кардем ва командаи динамои вазорати корҳои дохилӣ дар ҳамин соли гузаштаи 2022 ҷои аввал дар байни мақомотҳои қудратии Федератсияи Россия ҷои аввалро гирифтем. як бори дигар муборакатон бошад. саломат бошин, раҳмати калон. дар маросими ҷоизасупорӣ шурӯъ аз дарвозабон то бозингарони беҳтарин ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд ва албатта маҳаки асосии ин маросим дастаҳои ғолиб буданд ки бо медал ва ҷоми мусобиқа қадрдонӣ шуданд. ба ҳамин тартиб дастаи ҷавонони рахш таксӣ ва испечак мақоми сеюм, дастаҳои ҷавонони соро компания ва собиқадорони вавилон мақоми дуюм ва дастаҳои ҷавонони вавилон ва собиқадорони динамо медалҳои тиллои мусобиқаро ба даст оварданд. دوستان عزیز باید بگویم که اصولا برگزاری جام الکساندر کیرسانوف این جنبست سال 2022 و آغاز مسابقه های سال 2023 میلادی است و در همینجا برنامه فوتبال تاجیک به انجام میرسد. برای همه شما در سال 2023 برای موفقیت میخواهیم.